рақамҳоятонро дар WhatsApp махфӣ карда ва бе мушкилӣ истифода баред. салом дӯстон, медонам барои шумо ҳам чунин ҳолат рух додааст. шуморо ба гурӯҳҳо ё чатҳо пайваст мекунанду рақамҳоятон дар онҳо мебарояд ва шахсони ношинос ба шумо менависанд ё занг зада асабҳоятонро хароб мекунанд. имрӯз ба шумо мефаҳмонам, ки рақамҳои шумо ба дасти чунин шахсон наафтад ва рақамҳоятонро дар WhatsApp махфӣ кунед. ин кор бисёр осон аст. мо ба WhatsApp худ дохил мешем ва дар рӯи 3 нуқта зер мекунем ва ба настройка ворид мешавем. дар ин ҷо ба аккаунт медароем ва дар рӯи якум навишт аз боло зер мекунему баъд ба сведения ворид мешавем. дар ин ҷо всё мои контакти ҳеҷ кас. агар дар рӯи ҳеҷ кас монед, маъмулан ҳеҷ кас наметавонад ба рақамҳои телефонатон дастрасӣ дошта бошад. беҳтараш дар рӯи мои контакти монед, то шиносҳоятон ба рақамҳоятон дастрасӣ пайдо карда тавонанд. боварӣ дорам, каме ҳам бошад барои шумо фаҳмонида тавонистам. агар видео ба шумо маъқул шуд, ба канали мо обуна шавед ва лайкро гузоред. аз ҳамаатон ташаккур.